Ассалом духтарако, созе назан саломати хуба як нуқтаи савдо ёфтам то на ҳами қадар либосои хушрӯ доштиян болопӯшои фасон омадагай сезоншон омадай духтаро ина ҳозима шумода нишон метим метавонен биёен ай пеш бинен бо аз ҳар як модел чандтаи расветкай ира бинен иҷа бори турцау дубай ҳамаш қариб баъд бо инчунин анаи тарафа акция кардаган аксияшон ҳама шумода якта ба якта нишон метим бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза 110 магазин мешавад духтаро риади магазинҳои шишагӣ нигоҳ кунед духтаракои азиз мана 110 магазин ира бинен ипек бренди ламираж тозаҳош диден чӣ хушрӯай ҳам болопӯшош омадай ҳам киртоҳои ипек омадай ваеш металлико бисёриён металлик мепурсанд инамино 1300-1400 буд ози аксияда 1100 сомон шудагай ҳам киртоҳош ҳам болопӯшош баъд инчунин нигоҳ кунед чӣ болопӯшо омадай ҳам қафасонай аз ин бо сета расветка будай ино 700 сомона ина вишивкадор 700 сомонӣ танада бинен чӣ хушрӯ истодагай ана баъд духтаро и размерош ҳастая 700 сомон ворид мегардем аз иҷа озима шумода размероша моделоша нишон метавонам инамино чанд смиян инамино ана ино аксия шидагиан нигоҳ кунед духтаро чӣ хушрӯай 600 сомон пеш 900 сомон мефурӯхтиян ҳозир 600 сомон шидагиан доставка доранд тамошобино марамат касе ки имконияти омадан надора нависен шуна хучон дарав шумода доставка мекунанд ана инамудо чанд смай ина ино ҳози аксияда 800 сомон бренди ламираж ина металлика диден чандта цвет дора иям болопӯши фасон болопӯши хушрӯ вечерни вариант ягонҷо тӯю ягонҷо рафтанам хушрӯ духтаро ана баъд и яки нишон додемо ина расветкоҳои ҳавай иё ҳамаш 700 сомонӣ дидена духтаро чихе танада хушрӯ меиста дар манекен нишон додем ози стойка варадникшам аст ваёшам нишон метам инамино ҳамаш 700 сомонӣ мана ҳамаш турецкияи духтарако шумо бо нависен шуна якта ба якта суратора мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед ина хеле варадникошам ҳаст мана барои модаро вариантҳои беҳтаринаш плашои хушрӯ мана барои боронида зурай минака седа даркорай иё чандсма 700 сомонаишам хулас борои новинка инчунин болопӯшои тарафа астай ку турецкиёш тозаошая чандсма 450 сумай духтарако 400 сомонӣ метиян ҳам размерои баталаш астай ҳам аламеркаш иё турецки тозаша ина каседа болопӯши оригинал даркорай нависен шона сурат мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен ира бинен интихоб чихе бисёра киртои сафед касе пурсидеста буд ина киртои сафедам доранд иё чанд сумай ина вишивкадор 450 сомон 300 сомон ҳар хелае нархош шумо бо нависа и чӣ қахшрӯ тофтестай и ваяй комплекта и болопӯшуш чанд смай я бурам қапен болопӯшуш чанд смай мадина ипек будай духтарако материалаш ина кори дастӣ 350 сомонда медодиян болопӯши тоқаш кирташ чӣ кирташ 300 сомон леки ҳами болопӯша гирен духтаром қа хушрӯ ҷада хай бо киртош дигар намудошам ҳастай бо биёен ай пеш тамошо кунен марамат як бор дигар такрор мекунем инҷа бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза 110 магазинай омада ҳамаи борошона як бор тамошо кунен маъқултон мешавад духтарако нигоҳ кунен чихе ваёи хушрӯ диден ҳамаш ипекан моделҳои новинка ино аксия шидаган бренди ламиражай духтаро ипеки чӣ меган металлик хулас хушрӯа ира бинен аҷоибот чандта расветка дора и болопӯшошай 1300 сомон 1400 сомон мефурӯхтанд ҳози аксия рафтестай 1100 сомон кардагиян киртоҳошам ҳастай ина қисми болора бинен интихоб бисёрай духтаро киртоҳошам ҳаст ҳамон 1100 сомонӣ шидагияй киртоҳошам баъд ина бо ина намуд кирта доранд иёш чанд сумай ана ино ҷои шидаш ҷои пулгириш гуфти гапо дута расветка дора 1000 сомон марамат иям ипеки оригинали турецкӣ касе киртагир буд киртоҳое ки дигар ҷода набоша марамат инами нуқтаи савдо биёен дуюм дарвозаи Корвон тарафи пажарка 110 магазин риади магазинҳои шишагӣ агар дар хотир дошта бошед духтарако ман ҳаминора вайша тошкентша шумода нишон додум ина бори оригинали туркиш диден чихе хушрӯ
турецкиш и чанд сомай духтаро ино 1100 сомон будан. Ина ду тарасветка дора 900 сомони кардагиан. Ду тарафуш инем хеле гирбишин омадагиай духтаро ҳам хушуне кем вилур шабилен чихе блеск метя нархшон 900 сомон шудагиай. Остинак шабилен чихе остинак хушру ду тарасветкаи фасон дора метавонед бо нависен сурат мепартоян ба азур тамошо карда интихоб кунен. Доставка доран. Ина касе да доставка дар курай шумо гап занен дара бурда шумо дар расонанд. Анаи тараф чи киртае мебинен ҳамаш акция шудагиай духтаро нархошун 100 200 350. Инам хеле нархгузориай. Марамат биёен бо айпеш якта ба якта тамошо кунен. Духтарако ира бинен 100 сомон шуда. Инами киртои фасони 250 сома 300 сома 100 сомон шудагиай нуқтаи савдода марамат омада бо айпеш тамошо кунен. Бозори Корвон тарафи Пажарка дим дарвоза ира бинен хич хушучай дим дарвоза 110 магазин духтарако иҷада бисёрай шумо бо биёен айпеш тамошо кунен. Ина 100 сомон кадомша мегирен 100 сомон инчунин иҷада бо ҳаста дига нархош. Ина инуша чанд кардагин 250 150 сомон. Инаи киртоша билен чихе хушрия боро нишонтен сиёшакати цветаш ира билен духтарако 150 сомон. касе киртагирай ҳатман анами нуқтаи савдо омада тамошо кунен. аксияи калон рафтестай мана ана ино 200 ана ин намуд чашми Зулайхо диден ино ваёш тозаан диден материалошам сангошам оригиналошай 200 сомон мана акция шидай 200 сомон. Инамҷа чизе мебинен 100 200 300 инам хеле нархгузорӣ шудага арганзо ва духтаро арганзо будку ина 450 сомо иҷада 300 сомон да метиан. Ина ҷои шидаш 300 сомон да метиан. чанд та расветкай бо инами цветчама ягон ҷода видео накардам лекиҷа будай диден сиёҳшам хушрумо мана то 300 акция карда метиан тона успет кунен иқа вечерни киртачои хушру иче иқа хушруе и чанд сма ира бинен духтаро 500 сомона киртая як дона мондай 300 сомон да метиан тона успет кунен. Инаи тигротун чанд сма ози ира як бор дига нишонтем духтаро ба қад бинен чихе хушру. Ина духтаро касе киртои фасони необычный мекова бо ки акция боша бо нархи арзон боша марҳамат инами нуқтаи савдо биёед нигоҳ кунен. Инами 500 сма киртаяй акцияда ҳози ира бинен ҳамаш кори дастияй ҳози нархша 300 сомон кардагиан диден чихе фасончаяй. Анаи тигршам ҳама хел духтарако 500 сомона киртаяй ҳози 300 сомон кардагиан беҳад нарша хуб кардагиан биёен айпеш тамошо кунен. Инами арганзоҳоям ҳамаш 450 сомон ҳози иҷада 300 сомон шудагиай нархҳои беҳтарин. касе ки омада наметонанд нависен духтарако хучон шумода дарав доставка мекунанд. инаи чанд сомон инаи белмандои оригинал 200 сомон духтаро марамад ина 300 оригиналош 300 буд ина ҳози 200 сомонӣ кардиан. чанд та расветка дора бозори Корвон духтаро Пажарка тарафи Пажарка дим дарвоза 110 магазина иҷа ҳама намуд киртора дар иҷа бо нархи арзон шумо пайдо карда метавонед. ин чанд сомон ина 200 сомон киртара фасониша диден сиёҳуш ҳастай инаи гили ипекш ҳастай 200 сомон. аи чанд та цвет дора глянцеви ипек мана нархошон ҳамаш нархҳои беҳтарин. ина биёен бо худтон тамошо кунен бинен. бад инаи ваё чанд смакҷон курткоа диден 900 000 сомона акция шудагиай курткои дарози турецки 750 сомон успет кунен духтарако беҳад нуқтаи савдои хушрувай ҳама чизошон арзонай омада айпеш тамошо кунен. чӣ хеле гуфтум касе ки наметона омада нависен хучон дарав шумода доставка мекунанд. инам тигро чия ностинош я бор мефурорен ҳози духтарошам нишон метем биненда ва ира бинен чихе хушру будай духтаро и халатора диден акция чидай 150 сомон беҳад фасонча. ина ду та расветкаи хушру дора материалошон королевский бамбукай духтаро мана
ایرا بینین کرالفسکی ویلوت کرالفسکی میکرا ویلوت چه هم خیلی خلاص نبینین اینا می توانین با آیپش اومده تماشا کنین بینین کسی اومده نمیتونه دخترون نویسین خچون داره و شما دستافکا میکنن رزمیرش تو چنده ایرا 48 تا 58 رزمیر هست اینا بعض او رزمیرتون پیدا میکنین مرامت بازار کاروان اینجا طرفی پژارکا دویم دروازه دخترکو 110 مگزین ریدی مگزین های شگی اینجا ده همه نمود کرتای فسان هسته همش با عکس کردگان با نرخای دسترس ایره بینین خیلی خشوچن